ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ҳамватанони азиз, касоне ки билетхар бошед, билетҳои арзон мекӯбед, пас намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат кунед. мо ба шумо ширкати бародармон ҳоҷи Меҳробро тавсия медиҳем ки беҳтарин шахсият аст ва назар аз ширкатҳои дигар ба кулли фарқият дорад. билетҳои арзон ва дастрас мебошад. ин бародарон бародари тоҷики хидмат аст. ба боварӣ метавонед чиптаро харидорӣ кунед. ва дӯстони азиз, ҳоҷи Меҳроб дар Москва офиси худашро дорад ва метавонед аз офисам билет харидорӣ кунед. ба ҳаматон роҳи сафед дӯстон, марҳамат, дар ватсапшо нависед. роҳи сафед. худованд нигаҳбонтон бошад. дӯстони азиз, аппарати краскакунак аст ки дар ҳолати беҳтаринай айни ҳол қаруда дар шаҳри Ваҳдат нақша 10,000 сомон мегӯяд. дастироишни фурӯхтан дар Курай. бародармон аз Федератсияи Россия худи 100,000 рубл харидагиҷай. хулоса дидесен чӣ хел кор кардесай, ҳама дар беҳтарин ҳолата, ягон камбудӣ надорад. дар номерҳои 6080 дӯстон, номерҳои ватсапшанд занг бизанед, маълумоти пурра аниқтарашонро аз худашон дастрас кунед. дӯстон, мегузарем ба якумин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастаи дӯстони азиз, қаруда дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни бозори Корвон, маҳаллаи Гулбута, кӯчаи Мактаби 24 бародар дар қарибиш ҳастай. то роҳи калона 100 метр оби свет ҳастай. хона 4 дар хонаи 2 сотиқи замин дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон. нархи хонаро бародаро 480,000 сомон мега. хулоса ба курси имза 4 миллион 106,000 рубл мешавад. хонаи замонавӣ 4 дар хонаи бародаро. марҳамат, касоне ки аз шаҳри Душанбе хонахар бошед, дӯстон, занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстон, кадоме ки границара бошад ба сарҳади Қазоқистон, мо ба шумо ширкати Акай Собирро тавсия медиҳем. беҳтарин ширкат аст. Акай Собир дӯстон беҳтарин шахсият ба нави мошин қати мақсад граница мегирад, мебарад, меорад. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. иншоалло ки одами чақчақия дар раҳ зиқ намешавем. баъдро номерҳои ватсап мондагиай, муроҷиат кунед. ба ҳаматон дӯстон, роҳи сафед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қаруда дар шаҳри Кӯлоб, ду дар хонаи 12 сотиқ заминай, ду подвал дорад, ҳаммом, ҳоҷатхона, оғели деэтажа бо каҳдонхонаам дорад. бародаро нақша 170,000 сомон мега. хона дастироишни фурӯхтан дар Курай. ду дар хона 12 сотиқ замин бо ремонтҳои хуб. заминшам хулоса калони хушрӯ бародаро. нархаш 170,000 сомонӣ ба курси имрӯза 1 миллион 454,000 рубл мега. марҳамат дӯстони азиз, хонахаро дар шаҳри Кӯлоб, хонаи беҳтарин надиресе мақсад дарони шихел ҳастай. 12 сотиқ замин дар номерҳои 2206 занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, сеюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад дар ноҳияи Фархор. кадоме ки дар комментаре дар ноҳияи Фархор гуфтагӣ буданд, марҳамат шербачаҳо, хонаи арзон бо нархи 160,000 сомонӣ. ду дар хонаи 7 сотиқ заминай дар ноҳияи Фархор дар уртабӯзи деҳаи Даркар мебошад.
масоҳати хона 7 сотиқ замин свед об ҳам ҳастай. нашод документош ҳамаш 100%. маконаш ҷои беҳтарин. маълумоти пурра дар WhatsApp муроҷиат кунед ва хонахоро илтимос мисол маълумоти бештарро метавонед аз худашон дастрас кунед. харидори аниқ замини бадро марҳамат нархша 160 000 сомон мега ба курси имза 1 368 000 рубл мега. дар номерҳои WhatsApp 974 90 19 90 марҳамат дӯстон занг бизанед. маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед ва аз номи канали мо ҳатман салом расонед. дастгирӣ кунед дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. раҳмат бори дастгиритон. хонаи фурӯши дастирошни ҳастаи дӯстони азиз қарордор дар шаҳри бохта 4 дар хона 13 сотиқ заминай. дар хона дар назди дарё, табиати зебо, ҷамоати деҳоти гулистон, деҳаи меҳробод, ориентир байни сарбанд ва қурғонтепа аз бозори ҳоҷишариф 6-7 километр ва аз роҳи калон то даруни хона 2,5 километр дур аст. хона дар сурат маълумат дар беҳтарин ремонтҳои замонавӣ, ҳамаи документош 100%. ҳамсояи хуб ҳам дорад. гирди хона бо семиблок маҳкам чортараф, боз 700 донаи дига семиблок ҳам дорад ва як камаз шебен ҳам дорад. харидори конкрет мебошед, боз муомилаи хуб ҳам дорад. дӯстони азиз, соҳиби хона қайд кардагай. нархи хонара 270 000 сомон мега. дӯстони азиз, 4 дар хона 13 сотиқ замин ба курси имза 2 309 000 рубл мешавад. марҳамат дӯстон, хонаи беҳтарин 13 сотиқ замин дар шаҳри бохтар. маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дастрас кунед. гил дар даруни хона иждат дорум дастгиритона. бо лайки комент дастгирӣ кунед. хонаи арзон мекунед, пас аз канали Насим ТЖ ё ин ки Арзон ТЖ меёвед. дӯстони азиз, марҳамат кунед. касоне ки ягончи барои фурӯхтан ё ки реклама кардан дошта бошед, WhatsApp мо барои реклама кардан, мошин, хона, замин, квартира, трактор, камаз, материал, чизе ки доред барои реклама кардан, марҳамат дӯстон, дар номерҳои мо давом кунед. иншоалло ки дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. лайк монед, подписатсия кунед, зангулачаро дар висевонед. иншоалло мо дар ин канал ҳама рӯза видеои нав ба нав хонаҳои арзона пешкашон мекунем. раҳмат бори дастгиритон. шербачаҳое ки аз шаҳри Кӯлоб хона кофта сабошед, марҳамат як хонаи арзонака боз барашон пешкаш мекунем. хонаи фурӯши дӯстони азиз дуошона ҳастай, 4 дар хона ҳастай, 7 сотиқ замин бо ремонтҳои замонавӣ дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Осмонбикаш мегӯянд. нашоди документош ҳамаш 100%. оби свет проблема нест, оби светам ҳастай. нархи хонаро бардори 185 000 сомон мега. марҳамат кунед, хонаи арзон 4 дар хона бо нагӯям ки мисол акаи Насим ТЖ ё ин ки хонаи арзонро пешкаш намекунанд. марҳамат кунед шербачаҳо, хонаи арзон, ремонтҳои хуб ва замонавӣ, хона деэтажа шербачаҳо 4 дар хона 7 сотиқ замин дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Осмонбика. оби свет ҳам проблема нест, оби свет дорад. дар номерҳои 982 00 00 53 марҳамат кунед, занг бизанед. маълумоти пурро аниқтарашонро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз, эълони навбатиён боз як тори дигар хонаи фурӯшӣ ҳастай дар Сирошни ҳастай. хонаи арзонак дар шаҳри Кӯлоб, дар хонаи 8 сотиқ заминай дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Тугумачиш мегӯянд. дар хонаи дӯстон 8 сотиқ замин, бания дар даруни хона ҳастай, калидорам дорад. нархи хонара 75 000 сомон мега. хона дар Сирошни фурӯхтан дар кӯлаб бардро. дидесай хай дар чӣ ҳолатай хона дар сурат маълумай. нархи хонара 75 000 сомон мега. ба курси имза 641 000 рубл мешавад. шербачаҳо, марҳамат кунед, хонаи арзона ба шумо дастрас кардем. дар номерҳои 978 17 56 17 шербачаҳо, марҳамат кунед, хонаи арзона дар Сирошни бихаред. кардне ки 80 000 90 000 сомон ҷамъ кард боша, ин ҳами хонара метавонед рафта харидорӣ кунед. 641 000 рубл ба курси имза. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ҳафтумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай ки қарор дорад дар ноҳияи Дангара, деҳаи Меҳровар, 4 дар хона 8 сотиқ заминай. хона хулоса бо
семиблок бардоштагӣ дастфурӯши хонаро фурӯхтан дар кор. Нархи хона 100 000 сомон мегӯяд. Ба курси имрӯза 855 000 рубл мешавад. дӯстони азиз, дар номерҳои 918 78 78 75 номерҳои дастӣ соҳибшаванд. занг мизанед, маълумотро аниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас меёбед. дӯстони азиз, ку дар комментария бинависед ҳамаи хонаҳои мо арзон буданд ё ин ки не. кадме ки агар ҳамаи видео то охир тамошо кардагӣ бошад, ҳамаи смайлика равон кунед. раҳмат ки бо мо ҳастед ва мо дастгирӣ мекунед. худованди меҳрубон дӯстони азиз нигаҳбон бошад. хайр то видеоҳои дар паноҳи Алло бошед. дастгири шумо пешаи мост. худо нигаҳбон.